Assalomu alaykum barodaray aziz, assalomu alaykum ba kulli mardi musulmon. Avval barodaray aziz, Eid Qurbon ta ba tamomi mardi musulmon muborak sha barodaray aziz. Qayxton ay didesini ki masal barani Qurban bayram. Ba barodaray aziz, метавонед имрӯз вақте барои қурбонӣ кардан дар шаҳри Москва ва Москва фарқ надорад. Дар Домодедов метод Домодедов ҷои хушайна баъвои гӯспандро бо медорем нишонтон метавам. Касе ки гӯспанд дар кори масалан барои қурбонӣ кардан номро дар рӯи экран аст, занг бизанед, ҳами ака масалан ба любой ҷора масалан роҳитон мекунад, ё ки метавонед ҳами ака дагар месафараҷа мебартед миёед ҳамҷа қачон договор мекунед гӯспандро мегиред масалан мебаред барои қурбонӣ. Далчи тамошо кунед бародари азиз, гӯспандоша ҳама намуча нишонтон метавам. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. Боз мегӯм Иди Қурбон ба ҳаматон муборак шавад мардуми муҳоҷир. Салом бародари азиз, ин айни ҳол хаяги сустиёва ки на ҳамаи гӯспандора дидестем. Тани акам ҳамон бугем чилега ховур яму қасоб ям киштанак шав. Гӯспандо чӣ намуда мақсад ҳамун видеош меган чӣ намуда ҳамаша мег ай чанд кило то чанд килоҳай. Ин ҳамин номеро ки рӯи экрана метавонед занг бизанед сари вақте барои қурбониятон бародари азиз. Салом алейкум ака як бор дигар. Зам директора. Зам директора ҳами мақсад ҳама бухгалтера булгари дистямуда. Доктор канда пеш биё. Ана бародари азиз, ана ку бародар газ чикари гӯспандо дорем. История? Dumbadur, bedumba, hammaşı aslında koyarsan kilo şahs. Aslında ay kam miktar tosun? Kilo koyarsan 180 kilo şahs. Tamam hocam. Ha kilo çan, mikro çakar mı? Zango ne çakar mı ya? Barodaray aziz ina maksat. Ses sistem sağlaşan kol ses anlıyorsun. Nişan mı diyor? Maksat Ya kovmuş var. Buraya parayı bakırız kilo mesela. Bale barodaray na bizam dost ina barodaray aziz ina bizam. Bizas ne ardon barodaray bizam doran, guspandam doran. Luboy na ona guspanda kalon şuko siyonjabi. Ama namudish hasta barodaray aziz. Kham dore. Kham asa ina bu. Go gushti go am asa metone ki na go am hasta barodaray aziz. Go şans var. O kilo 350. Fansat mı? Mekşef kilakiye. Halolu. Ина бародари азиз, ҳами ҷавози мо навдидем, ҷои ҳамо қасобхона доранд, кашол мекунанд, шахр хулоса ҳама намуд ҳаст. Метавонед ки дар метро ай метро як рета 8-9 километр дур аям ҷо, оқа дури нест бародари азиз. Касе ки омадани срочна ягон соат дига вақт 10 то қурбонӣ агар хато накунад 10 соат дига вақт 10 ё 15 соат дига вақт дига. Ина марҳамат бародаро, гӯспандо, бизо, гово та шумо ҳаракат кунед ки бигиред қурбониро. Ба як чизга охир давлет ма шухитон мекунам, қурбонӣ ҳам гифтем борам хабар кунед, номраи ҳам дар инҷо ҷой ҳаста. Танго зале мо ҳам қурбонӣ кунем. Кам шухӣ мекунем бародаро. Марҳамат ина любой намудиш бо мегӯм. Майдаҳак фората 15 кило, 30 кило, 40 кило, 100 кило чӣ хеле ки масалан меку як матали тоҷе қувват ба тавонои бародаро. Чанд хай ки мақсад қувват меса ина бародари азиз. Ина нигоҳ бародар. Ина бародар. Нигоҳ кунед. Ина нигоҳ. Ами чанд хай мура калеми? Аса 10 кило. Ай бузо чанд кило мура? Бузо 30 кило, 50 кило. Ин пример аз 40 мура неми? Ва 40 кило аст. Бародари азиз гапни Май дар демо гӯспанд нигоҳ мекардем, ин чӣ нестай? Намак. Ина бародар гуфта ҳатто намак шамат дар ҳамиҷа. Ҳама намудаш аст. Ана хай бародаро видеоро дроз намекунед, тезрак пафтан накунед. Видеоро ки ба хотире ки мақсад идам қариб омеза барои қурбонӣ бордина чикор шеш чикор айна нигоҳ бародар. Чикор айна. Ҳама намудаш аст хулосат. Хай 300 чанд ай? 350 тай метавонед ки успед кунед бигирем бародаро. Иншаллоҳ любой намуч ҳаст. Баъди идам метавонед ягон маърака дорен, туй дорен, хидоӣ дорен. Ё ки мақсад ҳастанд кафеҳо ҳастанд, чойхонаҳо ҳастанд, чизое ҳастанд ки мақсад гӯшти ҳалоли зиндаш ҳамҷа ҷоя мекушанд, метавонанд чойхонаҳо, кафе любой метавонед ки қатнемиҳо метавонед ҳамкорӣ кунед. Ҳар рӯза, ҳар моҳа метавонед ки як гӯспандӣ бием гирем бубарем. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Иди Қурбон боз ҳам як борга муборак шавад. Ина ин шеф нами ака. Чӣ гуфтани акаи худро? бале чизи ҳаст тоҷики хидмон мақсад як дасти якдигарро бигирем. Ин беҳтарин чизе ки
در یک غریبی در یک دولت دیگه در یک بکنه مقصد توجیک دست توجیک چیز به حد خوبه بیا اینجا بیا جاملا بچه بسیاری های کامera ایزو میکشن مقصد چی میکنه خلاص گپ که مقصد همین اکای نمیجا بگیم گلاون همین اکای میتونه که بعدی لیفر نمیکن لوگوی خدمت که پیل کی مقصد همینجا دسترس کنید الله از همتون روزی باشه سلام علیکم ها تمام خوجی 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 بسیار دروز باشم